деҳқонони шаҳри Турсунзода дар парвариши ток маҳорати хоса дошта бо ангурпарварони соҳиб таҷрибааш машҳур аст. Хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Боғи Сомон аз ҷумлаи чунин хоҷагиҳое мебошад ки таҷрибаи бояшро дар самти токпарварӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ истифода мекунанд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Боғи Сомон дидан намуда бо рафти ҷамъоварии ҳосили ангур шинос шуданд. гузориши Муҳиддини Муҳаммад Довуд ва Маъруфи Абдулло. дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода 26 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Боғи Сомон дидан намуда бо рафти ҷамъоварии ҳосили ангур шинос шуданд. хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Боғи Сомон дар деҳоти ҷура раҳмони шаҳри Турсунзода соли 2008 бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта масоҳати умумии он 589 гектарро дар бар мегирад. самти асосии фаъолияти хоҷагии ангурпарварӣ буда 480 гектари он тогзор мебошад. ҳоло дар хоҷагӣ зиёда аз 10 навъи ангур аз ҷумла ҳусайнии сиёҳ ва сафед, ғалаба, шоҳона, пешпазак, кишмиши сиёҳу сафед ва президент ки асосан навъҳои маҳаллии серҳосил мебошанд парвариш карда мешаванд. Боғи Сомон аз калонтарин хоҷагиҳои ангурпарварии мамлакат ба шумор рафта саҳмдорони он таҷрибаи бои нигоҳубини ток ва ангурпарварӣ доранд. роҳбарии хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Боғи Сомонро Маҳмадамин Камолов писари боғпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ Шодравон ҳоҷи Камол Мадумаров ба уҳда дорад. падарашон бовои калонам ҳамашон ҳамун ангурпарварӣ қати машғул буданд. шукрона мекунам ки аз падарам бисёр чизоро омӯхтам дар бораи деҳқончигӣ. ҳамун солҳои 75-80 то ҳозира мисол мо бодринг мекоридем, помидор мекоридем, лекин ҳамун деҳада якум шуда мебаровардем да. ҳама хел деҳқон шуда ҳамун зиндагишу худаша пеш бурда истод. ду амаки дорам. якташ падарам акашон, дуюмаш додарашон мешад ва ё дар ҳаёт ҳастанд. амаки калонам як гапа гуфтанд ки ҳамун додари ман сар кардаги кора тамоман одамо маъқул ёфта то сарҳад ангур шуда рафтааст. ина дида ман бисёр хурсанд шудаам. ина бинед ки мисол ҳамун кори падари мо сар кардаги кора одамо дастгирӣ карда ҳамун кора идома карда истод. аз мо ёд гирифта ҳар зиндагишоно пеш бурда истод. ин албатта аз ин хели кора мо хушҳол мешем. дар хоҷагӣ 1100 нафар саҳмдор фаъолияти босамар дошта дар таъмини бозори дохилии мамлакат бо ангури хушсифат ва баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар саҳми босазо доранд. соли ҷорӣ ҳосил дар тогзор фаровон буда то имрӯз беш аз 900 тонна маҳсулот ба бозори истеъмолӣ бароварда шудааст. маҳсулоти истеҳсолгардида ки дорои сифати баланд ва таъми лазиз аст дар баробари таъмини фаровонии бозори дохилӣ ба Федератсияи Русия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Афғонистон ва Покистон содирот карда мешавад. соли гузашта хоҷагидорон беш аз 5000 тонна ангурро ба хориҷи кишвар содирот карданд ва имсол низ нақша доранд ки наздики 6000 тонна маҳсулот содирот намоянд. баъди шиносоӣ бо фаъолияти боғпарварон ва боздид аз тогзори намунавии хоҷагии деҳқонии Боғи Сомон, Президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти сермашаққату пурсамари боғдорон баҳои баланд доданд. мавриди зикр аст ки аҳли заҳмати шаҳри Турсунзода дар самти токпарварӣ ва истеҳсоли ангур мактаби махсус ва таҷрибаи бой доранд. бо мақсади таъмини бозорҳои дохилӣ бо ангури баландсифат ва содироти он ба хориҷи кишвар дар хоҷагӣ бо дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сардхонаи замонавӣ бунёд гардидааст. дар сардхонаи мазкур зиёда аз 1000 тонна маҳсулот аз ҷумла ангур нигаҳдорӣ мешавад. бо ин восита хоҷагидорон метавонанд қариб дар ҳамаи фаслҳои сол бозорҳои кишварро бо меваву сабзавот таъмин намоянд. сол ба сол дар кишвари мо ангурбоғҳо зиёд шуда истод. ина ҳамаи мо шоҳид ҳастем. мо ҳаракат карда истодем ки ҳозир содирот ба навои ангурро оварда дар ҳар хел усул мисол як хелоша ниҳол карда, як хелоша пайванд карда ҳозир ҳамон хели сортора зиёд карда истодем. аста аста таҷриба карда зиёда аз 1000 тонна ба сардхона дорем. сардхонаҳоро мана дар
турсунзода рӯз ба рӯз зиёд шуда истод, инам ба манфаати деҳқонон шуда истод. фурӯхтаги моро мефурӯшем, вақти соатиш омадми, сардхонаро ба вай мекунем, тирамоху зимистондаям ҳамун мевои таритоза қати халқи худи моро таъмин кардан ба ҳаракат карда истодем. саҳмдорони хоҷагӣ қитъаи муайяни заминро дар ихтиёр дошта, бо аъзои хонавода бо истифода аз таҷрибаи бои ангурпарварӣ машғули кор мебошанд. дар 9 гектари хоҷагӣ боғи мевадиҳанда мавҷуд буда, ҳамасола ҳосили фаровон ба даст оварда мешавад. роҳбарияти хоҷагӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби даромадҳои софи худ иншооти гуногуни иҷтимоӣ аз ҷумла бунгоҳҳои тиббӣ ва майдончаҳои варзишӣ дар деҳаҳои Саъдии Шерозӣ ва Заркамари шаҳри Турсунзода сохта дар вусъати бунёдкориҳо саҳми назаррас мегузоранд. соли гузашта бо дастгирии хоҷагӣ ба таври ҳашар муассисаҳои таълимӣ ва қариб 3 километр роҳи ҳудуди деҳаҳои атрофи хоҷагӣ таъмир гардида, имсол низ қариб 2 километр роҳ асфалтпӯш карда шудааст. дар хоҷагӣ дар баробари ангурпарварӣ ба чорводорӣ низ диққати махсус равона шудааст. айни ҳол дар хоҷагӣ зиёда аз 5200 сар гӯсфанд парвариш карда мешавад. барои истеҳсоли гӯшт низ хоҷагӣ дар ихтиёри худ беш аз 50 сар чорвои калон дорад. бояд тазаккур дод ки шоликориву кишти хӯроки чорбо ҳам дар хоҷагӣ васеъ баромонда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагии деҳқонии Боғи Сомон бо дастовардҳои меҳнаткашон ва деҳқонон ки ба намоиш гузошта шуд шинос шуданд. дар намоиш навъҳои гуногуни ангур ки солҳои охир бештар парвариш ва истеҳсол мегарданд муаррифӣ гардид. ҳамчунин аҳли заҳмати хоҷагӣ мураббо ва шарбату афшураҳо аз меваҷотро ки барои захира пешбинӣ шуданд ба намоиш гузоштанд. Корона кардам албатта. Ин беҳишти рӯи замин нисбат ба соли гузашта ҳосил хубтар. Ин баракат, ин ризқи рӯзии мардум. ҳадафи мо ҳам ҳамин. сатҳи зиндагӣ хуб мешавад. қаламчаро бештар гирем, қаламчаи навъҳои наза аз дари хона омада гирифта мебарад. باید از انگور دا بیشتر درآمد بگیرید. سردخانه کنید. درآمدتون بیشتر شود. برای باز هم баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва истеҳсолу содироти навъҳои гуногуни ангур ба хориҷи мамлакат, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти хоҷагии деҳқонии Боғи Сомони шаҳри Турсунзода маслиҳату тавсияҳои судманд доданд.